салом алейкум бародарои азиз, бародарои дастбахар. Чӣ хеле ки мебинед ҳамин модар муроҷиат кардаги буданд ки дилшон касалай, барои ҷарои дилшон 40,000 сомон баркорад. хушбахтона ҳамин 40,000 сомона бародармон Исмоил Маҳмадзоир худованд баракатшка давлат чаида зиёда кна. ҳамин 40,000 сомона ба ҳамин модар ина расондем. миннатдори ҳамин модар ба акаи ҳоҷи Исмоил Маҳмадзоир. ҳазор раҳмати калон дода шумо кадоми бошин, худованд хайртона қабул кунад. аз худои таоло чизе ки мехоҳем худованд баракатон. ҳазор раҳмати калон ки бетараф наштед ин модара дастгирӣ кардем. ман хотири 3 фарзандам барои зиндагим ҷангидистам. ассалому алайкум бародарон, апо, хоҳарои мусулмон. ҳазор раҳмати калон ки дар мобайни як рӯз да картаи мо 430,000 рубли русид ҷамъ шид. ҳазор раҳмат ба шумо ки дасти моро гирифтен. худованд хайри кардагӣ куна, ба даргоҳаш қабул куна. ай мо ки нараса, ай худованд ба шумо бираса. худо яктон сад шава. худо аҳ дасти кама набине ки дар меҳни сахтии вазбинии зиндагӣ дасти моро гирифтен. бародаро, худо 100 солатон куна, аҳ дасти кама набине.